салом ба ҳама дӯстони азиз, хуш омадем ба канали мо. имрӯз камтар маъкрушка мекаданем. шавҳарам аминҷа зели нисвеҷ овардан. ай таксида кор мекунан ва ай тарафи намедонам куҷо рафтиян ки амҷода мега раҳда кампирако фурӯхтеста будан. ай ҳамдасти ҳамно гирифтам. ма гуфтам ай спас ай ҳамҷа гирен кайки диден гирен чихел ранги зелинои тоҷикистон буш амин гашнич укроп маззаш буш ранги ҳамонда. ин магазиное ки хидмонда ҳастай вообще бу надорада. инами магнит пятёрушка ин магазинода ҳастай ма мегирам намефорама вообще петрушкара ма намехӯрам. ҳами укроп пиёз мегирем яхе вақт барои қуртов. буш вообще нестайда. духтаро ҳамин дега гуфтам як бор шумо қати гап зану нашуд. ҳамин дега як 2 моҳ пеш харидаги будам. я 2 моҳ пеш харидаги будам да қариб 2 моҳ шудай. вообще качествоаш намешава гӯем. ин покриташа бинен гӯен агар ягом роғану ягом чичака тоза мекунам мегӯен ин покритиш мерафтай. гӯем вообще дида маъқул нашид качествоаш. мечаспад ҳама чиз дурунашда дарал зард мешава. вай кати чикати ма пемалюкс кати тоза кардамша. ҳар як гӯем ягом чизи карчка бирён мекунӣ ягом чизе ки дар роған мепустагӣ бошӣ ҷазир мешава дег. ҳатман сафед мекунӣ ҳама ҷоша. гӯем качество нол. озма вайка нишон тиём. ҳамин дег мегирифтанӣ бошен ягом кас. инами названи вай казана намиай мегирифтанӣ бошен нагирен вообще намешава лучи. ай посуда сентр равен ва деги алюминиевӣ дига хел кришкашам алюминиевия гӯем камтар гӯем дига хелтаран ай ваё гирем бе покрити барое ки берноша гӯем сафед кунам мегӯӣ ё ки тоза мекунам мегӯӣ намехе безеб мешава. короче ҳар як вай кадаги сафед кадаги вақтат бисёр мерава не ки онқа сафеди хушрӯ ба дилат намешава. короче ай ма я саветам хеле дег мегирифтани кадоме боша нагира. ма пеша гирифтан ҳамин пурсидаги будам чанд каса духтаракора ки ҳамин дег чихелай да магазин дида будам. 1 моҳ пеш 2 моҳ пеш ба фикрам дидаги будам. духтаро чанд кас гуфтан ки созай деги зурай таъриф кадан. ма гирифтам гӯем вообще мада маъқул нашид. мечаспа ҳама чиз ошкуниам мечаспа гӯем ягом чиз зирбак мекунӣ уже тагаш хали сиёча мешава. вообще качествоаш безебда диден нагирен дига хелша гирен лучи камтар қиматтарам боша дига хелша гирен. майра 1500 рублда гирифтам 6 литра ҳай гӯем вай баҳоша нол мемонам. духтаро ман инҷа камтар гароқ шӯрбо кардам. гароқ шӯрбо партум ҷӯшидестай. зелени вай кати гӯем зелени свежи кати гуфтам гароқ шӯрбо кунам камтар. афсус ки духовка надорем. амин хлепи харидаги кати вай кадестем озираша. ин духовкаш ваяй духовкаш газияй чихелияй кор карда наметонам. ма худо хоҳад ба қарибӣ мегирем ба духовка барои шӯрбои таваққӣ. баъд духтаро инҷа ҳамин вайёра чой қоқа гуфтам шумо да советиём бисёр бамаза мада маъқул шид. бӯи хушрӯ дора маззаш вообще мада маъқул шид. влогои пештарам да буд ба фикрам ки ма вай кадаги будам нишон додаги будам покупкома фруктовия да ҳамин чояш тестай. ҳамин диден гирем пробуд кунем. барои ма чанд намуд ҳамин чоя фақат мегирифтам пробуд мекардам. безеб се рангай мазза надора ё ки чихелида. ин чой вообще рангаш бисёри бад нестай. гӯем маззаш хушрӯай бу дора буш ҳамахе чоя мерези уже буш ҳаму хонада буш ҳайда ҳаму чоя мефаҳме ки чой дам кадаги чой гармай ҳаму хонада буш баланди хушрӯай.
ҳар намуд мева катияй, ҳар намуд чӣ катияй. Мада кофе мумкин нестай гӯем амин кофе гузаштам ами чой дада. Набошад ҳар саҳар ма як кофе мехӯрдум, як бокал кофе мехӯрдум. Вақте ки ами чоя адат кардагиам уже маъқул шидагия дига кофера намехӯрам вапше. Я хеле вақто саҳаро камтар ширинчаш мекунам, аҷои кофе амира мехӯрам тамом. Одамое ки положенидан гӯем метонин хитонаам хеле вай кунин. Хитонаам хеле чой кати фиреб кунин. Барои кофе серно зарал дора вай одами вайда ҳомиладорда. Чой бо беҳтарай гӯем. Заралаш камтарай. Алло чи сиво гуфти аммо росо ки чой оби ҷӯшомадагӣ бу. Не ки оби ҷӯшомадагӣ маззаш нестай. ҳавои моро бинед духтаро чӣ хел шамол, чӣ хел гирифтагӣ, ҳаво безеб. Мо баъди обедака бо берун биромаданием. Камтарак агар шамол мона насиб боша меброем. ин дарахтое бинед ҳама хел дарахтзор таги домон. ҳамиёро ё камтар калта кунан ё четоша занан. Поёна вапше намебини поёнда чӣ гапай. ҳамахел ҳавои мо гирифтагӣ. инҷа даба духтаро бисёриё мепурсанд чӣ хели биринҷ кати ош мекунен. мо унҷа да хонаи заминимон да ош мекардем. ҳар хел биринҷ кати ман мекардам. биринҷи ки хай вай гӯем шефповар ош кард. вай биринҷи краснодар буд. ин ами биринҷо кати ман худам ош мекунам. биринҷи нағзай круглазёрай адпари нестай биринҷи нағзай гӯем ош бамаза мешава. ин биринҷи ами магазини пятёрушка магнит монетка ҳами магазино ёфтан мумкин е. бо бисёр вақто скидка мешава. ҳамин магазинода бисёр вақт ҳамин биринҷ гӯем скидка мешава. ба нархи дастрас метавонед харидорӣ кунед ҳамин биринҷа. ман ози кӯдако да авқотиём баъд берун шом бирорум ки ино мара беҳад ғам додистанд. имрӯзи омадем агар як рӯз да 2 соат 3 соат наброрум шон гӯем хаб намекунанд девонат мекунанд хонада. на духтаро мо инҷа берун биромадем. кӯдако бозӣ кардистанд. камтар ҳаво гирифтагие. неки хайуқа сахти бад хунук неста. шамолча буд. камтар шамол монд. мо биромадем. кӯдако бозӣ доранд ҳаминҷа. ҳози борон мебора ба фикрам. то борон борида наиқа бозӣ кунанд. баъд барамшон хона. ай площадка сер намешаванд. рости гап кӯдако намедонам. ҳаво бо гирифтагӣ бисёр гашта намешава. ку мебинем хай то борон борида на бинҷа бозӣ кунанд. ҳамин площадка мада маъқул шид тоза ки озодаи хушрӯ гӯем. ана офтобам биромад камакак. баъд духтаро квартирара чанд кас пурсид бисёр комментар шида барои ин квартира чанд пул гирифтен чӣ. квартирара гуфтам ами видеом да гап занам ки фаҳмем ки чанд пул. квартира мо 13 000 гирифтагием. 13 000 рубл коммуналка ош кати. гӯям 13 000 меспорем тамом. як хонагия квартира. ин площадкахора махкам кардистанд. хурсандӣ мо долга давом накард меган ку. ха бачаҷон тақдири мо не мумкин не унҷа махкам кардиста. махкам кардиста ҳама ҷоя. куҷо биём? рафтем дигаш мерем. инам хе махкам када монд. не мумкин не бачам тамом. рафтем дигаш мерем бозӣ мекунем. вай тарафи хонаи худмон мерем. наку наку мекани. не нельзя. рафтем. намихе ҳама ҷоя лента печ када монда наку. чида кадеста боша намедонам. биё инҷа качеле шин камтар мерем баъд. оз инҷа ба фикр меён махкам мекунам. деда махкам кадестан ду кас я бача я духтар.
дӯстони азиз, инҷа ин духтарча, ин принсесача гӯем духтари подписчик май хоҳиш кард ки апаҷон амира дар мобайни видеоатон монем. Мехоҳам духтарчаам бинам дар мобайни видеои шумо, дар мобайни влогои шумо. Ман хоҳиша рад карда натонистам. ин ҳамин духтарчаша бинен, 1 сола ҳай, ба фикрам 1 сола 2 моҳ ҳай, чанд қай. Маскара ай даҳанаш вообще намегира. Ҳамхи духтари аҷоибак. Кӯдакои мо бошанд мегиранд, дур мепартоянд. ин вообще намегира, мегам ин як бор мекунамша, то худам нагирамша, али даҳанаш намегира маскара. Вая қонуну қоидая вай када риоят када гаштай. Молодец духтарча. духтаро мо инҷа хона омадем, бегаҳай, шавҳари ма марожна овардан кӯдакода, ма додумшона. ваё хурдестанд, бозикаестанд. дадашкати марожнаро гуфтам нишон тиём. вақте ки шавҳарам вай кадан гуфтанд чихел марожна гирем, ма гуфтам ам хели марожнаи пистакати гирен. суратша мебинин хушрӯ марожнавай, друнша мекушои вообще дига хели набинен. друнуша майда ча марожнаву друнуш гӯем савз нестайда. ман хелум ам хе марожнаи савзи хушрӯай ки гӯем майда чаи амин просто як будай. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда.